хай намоза мехона буд мекунад. Як нафарак ҳамҷагда мебурояд берун, ана абурӯз мебинаш, мега меҳмон метови, мега о меҳмони ҳамҷада. Мега хай намерим ҷои мо мақсад. Хай меравам ҷои. Нафар хай меравад ки ана медурояд дар ҳамон хона бисёр шароит хушу, ҳамин дастархони қори-вори ҳамаи чиз тайёр омода кардагӣ, асон кардӣ. Абурӯс мегирам меёраш, ҳамон абурӯс мегирам, ҳамон меҳмона меёрам. ин меҳмон як одами ҳамтари бой пулдор будааст, мурда буда. Абурӯс хонаш меёрам. Меёрам меҳмона хай намешноса ин меҳмона кияи мақсад чияю. Вақти меҳмон медуроя хонаи абурӯста дастархон партофтагӣ мега ягон меҳмон доштӣ, мега не ягон меҳмон надоштум. Дастархон партоф не инҷа доиман ки дастархони мо доим кушодай. Ҳамин меҳмонои меомагӣ мехӯранд мераванд. Баъд мега ака бахшишу худат чӣ кораӣ? Абурӯсҳо мепурсад. Мега бародари азиз гӯи масъаларо монем, ягон пиёла чой бигир, бигир ягон чизак бигирем хай гирад. Ки хайко одами пулдору молдор ҳамин дастархона ки мебинад, хай чхелай бега ма бояд қатъӣ шиносшам ки бошад. Иншоалло ҷои хуб ёфтам. Баъд бо мепурсад, мега хай ака меҳмони бародар азиз хотири суханат, ма ягон ҷо кор намекунам. Ма як одами бекорам. Лекин ҳамин як масъала қатъӣ доим сари кор дорам. ҳамин куҷоида ки як пулдор мебарад, занша мегирам. кори ман гуфтааст ҳамин аст. ҳамин куҷоида як пулдор мурд ҳаракат мекунад ки зани ҳамро ман бигирам. Инам тари мехӯрам мекардам. тарафи ҳамон мегӯяд ин худаш ҳамин хел одами пулдору молдору бисёр мақсад чиз. Баъд номи да ин одамам адресша медониста. Ин доштааст, ҳамин адрес доштааст. Номира медонистааст, номша мегираву мега дар ҳамон як минтақа оли як нафар ҳаст. Дар навбат дар ҳаст ҳамхеливу агар алло насиб кунаву ай дунё бигзара, мақсад лангара ҳамҷо мепартоем. ин мешнававу ягон гапак намегаву нону ова хаяки хурда хур дигар худо доно аю. Баланд мешаву хонаш мерав. Бозу ин ҳама вақт гӯшт намехаридай мега, ҳатто шикамба мехаридай. Шикамбаву почак нами суп набору ҳамин чизои мақсад арзон. Мерава ду сеқада ҳамин хариде мекунад ки мебара хонаш, занаш бибина ҳайрон мешавад. Мега е мардак, ин чӣ корай? Чӣ ягон хов дидӣ? Ин чхеля е мега занак. Мон и гапота дар хов не, дар бедорим дидам. дар бедорим дидам инҷа мақсада инҷа дига бас мақсад чизе ҳаст биё бикунем ки кори безеб шуда. Лекин ҳамхели қиссаҳорам дар китобҳо меорам ки то ки ҳамин одамо бедор шаванд ки шайхсади як гап дорад ку мега касе ҷамъ карду гӯша бинҳод, худаш мурду занаш бо дигаре дод. Касе ҷамъ кард, мегӯяд хай як рӯз навзай дунё мегзарӣ ку. Ака хай хоҳӣ нахоҳӣ бои занак шӯ карданаш дар корай. Шӯ ки кард, ин занак чия мисолохе? дарҳол аямуд 4 танга ки доштагӣ шавҳараш ҳатман қатъиян марда хӯрда мегардад дигар. ав бечора дар ҳисоби ин мондагӣ дар танакш бечора ҳатто ки ҷунуни як шеър дора ку намемонӣ дар ин дунё 90 сол магар ҳасти барои ғайри ҳаммол. е мардак мегӯяд ту 90 сол дар ин дунё зиндагӣ кардан наметавонӣ. пайғамбар гуфтааст ки умри уммати ман байни 60 та 70 ай. ту то 90 намерай. намемонӣ дар ин дунё 90 сол магар ҳасти барои ғайри ҳаммол. на нӯши ҷон кунӣ, на пӯшиши тан, гузори молро бар шавҳари зан. ба шӯи зан бимонад махзани ту, ба ҷони худ аҷоиб душмани ту. ҳам мардак мега охи ту чӣ кунӣ? Не дар танад мепӯшӣ.